солҳои охир дар мамлакат ҷиҳати таъмини хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо либосҳои мактабӣ коргоҳу корхонаҳои дузандагӣ бунёду мавриди истифода қарор дода мешаванд, ки ҷиҳати тавлиди маҳсулоти бо сифати ватанӣ ва ба талаботи бозор ҷавобгӯ равона гардиданд. Бо мақсади фароҳам овардани имконияти бештари хариди маҳсулоти ватанӣ ба хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва волидайни онҳо, дастгирии коргоҳу корхонаҳои истеҳсолкунандаи либосҳои мактабӣ ва танзими нархи бозор бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор намоишгоҳи фурӯши либосҳои мактабӣ ва лавозимоти хониш оғоз гардид. акнун падару модарони хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Ҳисор имкон доранд аз ин намоишгоҳи фурӯши либосҳои мактабӣ маҳсулоти ба худ мувофиқро бо нархи дастрас харидорӣ намоянд. Минадори худро мерасонем ки мисолан ярмаркаро ташкил мекунанд, ай нархи бозор арзон, ина барои фарзандо ҳамин чизҳои мактаби арзонтар мисол дастрас мекунем. масъалаи таъмини хонандагон бо либосҳои мактабӣ истеҳсоли ватанӣ муҳим арзёбӣ гардида, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба он таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. сарвари давлат бо назардошти имтиёзҳои андозиву гумрукӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат пешбинӣ гардида, ҳамеша масъулин ва роҳбарони корхонаҳои дузандагиро вазифадор менамоянд, ки истеҳсоли чунин либосҳоро дар ҷумҳурӣ афзоиш дода, хонандагонро бо либосҳои хушсифати арзон ва воридот ивазкунанда таъмин намоянд. ба иттилои масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор, нақшаи духти либосҳои мактабӣ дар ҳудуди шаҳр 35 000 муқаррар гардида, то имрӯз наздик ба 30 000 аллакай омода гардидааст. ин миқдор либоси мактабӣ тавассути шартнома ба муассисаҳои таълимӣ дастрас карда мешаванд. истеҳсоли либосҳои ягонаи мактабӣ дар шаҳри Ҳисор аз ҷониби корхонаи дузандагии Шарофат ба роҳ монда шудааст, ки дар он 16 нафар занони маҳаллӣ ба кори доимӣ ҷалб гардиданд. дар ин корхонаи дузандагӣ духти либоси мактабиро дар асоси талаботи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва бо риояи стандарти давлатии либоси мактабӣ ба роҳ мондаанд.